Нилуфару садбаргу суманро нафурӯшед, як барги хазонранги чаманро нафурӯшед. Зар меравад аз даст, ба он меҳр набандед, як зарраи ин хоки кӯҳанро нафурӯшед. Бандид саги нафс, ки он сер нагардад, дар дашт ки монед, даманро нафурӯшед. Доранд зизи гулҳои ватан ранг ба душман, атлас нафурӯшеду чаканро нафурӯшед. Аз мижаву абрӯи дигар нусха нагиред, як мӯи худододи баданро нафурӯшед. Бедоғ гуле нест ба ҷуз чеҳраи модар, он лолаи рухсораи занро нафурӯшед. Ранге ки ба он об расад, асл кунад гум, миред зи муҳтоҷию танро нафурӯшед. Пинҳон бикунад шармгаҳи мурдаи худро, аз моли диёр аст, кафанро нафурӯшед. Душман нашавад дӯст, фаромӯш насозед, бар аҳди тиҳи ҷаҳд суханро нафурӯшед. Таърих баду нек фаромӯш насозад, гарди фараҳи ғуссашиканро нафурӯшед. Аз хилъати ҳастӣ наравад доғи хиёнат, ҷонро бисупореду ватанро нафурӯшед, ватанро нафурӯшед.